Салом алейкум бародарон аҳли ислом. Ман нигоҳ бозори Қирған дар гирифта. Ин автале. Хай ҳама каса хубин теҷаи на мардум саргардон намедонанд чӣ кор кунанд. Хай дар насибшон ҳамтари буда ин сӯхта марамад. Дар шаҳри Қурғонтепаем насиб тақдир мардахо 10 сола ҷамъ кардаги 20 сола ҷамъ кардаги сӯхт. Хеле мардум омадаем мегам. Ана нигоҳ кунед. Сӯхта халқ намедонад чӣ кор кунанд. Дар насиб тақдиршон ҳамин будаем. Хай намтари то инам ҷуро сӯхтасе нигоҳ кунед. Хай дар насиб тақдир ҳамтари будаед. Хай нами гидранора бинаи пажар обшафакошон. Кас права экскаваторщики мехоҳам марамад. Номеро телефони ма 891 908 0748. WhatsApp кор мекунам дар Тоҷикистону. Ина марамад бирем права документота бисфур. Ҳами WhatsApp да бинавис ки права экскаваторщики лозим тамом. Ма шумо да тамом нарх навоз галасавои ҳам чизро роитон мекунам. Ана ғайрат ки навоз ма я видеото мемонам бачаҳо рафтан спурдан экзамен гузаштан. Ина марамад тамошо кунед. Лайка фромӯш накунед ки пагнале. Салом алейкум акай Зоир. Мо ирӯз дар шаҳри Песков правара споридем экзамента. Ҳай раҳмати калон. Бачаҳо агар кадоме ки мақсад споридани бошад чӣ бошад ман ҳами акай Зоир қатъи алоқа бирои иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Акай Зоир раҳмати калон салом алейкум. Ҳами омадем мо имрӯз экзамена споридем. Ҳами дастгиритон раҳмати калон. Салом алейкум акай Зоиршо, бо дастгири шумо омада праваи споридем. Экзаменро гузаштем, ҳамаш хоҳӣ давид. Салом алейкум бародаро, салом алейкум ака Зоир. Анаман ондем шаҳри Пескова имрӯз экзамен спордам барои ҳамааш рост будааст. бовар кунедон бародаро. Ки ба праводар кор бошад ҳамин ака Зоир ба абраш инака рангретон. Ҳамааш рост будааст. Ҳаму ҷои сӯхтае ки ҷои ҳами чия. Нами либосҳое ки хеле фасон амо дрома будам ҳамҷо 250 300 сум ҳами бурукои ҷинс ҳами хеле фасон қимати аз ҷои борои зур доштанд ҳамаш ҳами мужискои бо. Хай дар насиб тақдиршон будан даршон дуо кунем ки баракатшон айдан зиёд шавад. Хай разгон бигиранд абарот бигиранд. Хай иншоалло худованд меҳрубона дарҷиш мекунад. худои ғамхур дар ҳами ҳам мардуми бизнесина бохта. Хай я хело мегӯянд ки бизнесиноро хуб шидита не ман ора намегӯям хеле бародаро ва ҳам зиндагӣ дорад рисора ҳам бизнесин набоша ки мегирӣ. Инам хеле бародаро хай дидем видеоро тамошо кардем. Дар хуна дуогӯем худованд ҳам бизнесиноро бо обод кунад айдам зиёдшон кунад. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. ғайрат кардам права биги бародарон ки ҳами кори вазмин бобро баъд мегарди дар дуи кабини гарм на барф мезанад на борон мезанад. тобистонши кондитсионера гирем мекунад, зимистонши печкара. ин ҳам хеле марҳамат. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.